Алайкум, дӯстони азиз, бо шумо Имрӯз ТВ ва ман имрӯз мехоҳам ба шумо нишон диҳам, ки чӣ тавр деревняро тезтар ёфтан. Ман ҳозир номи мэра моро деревня менависем, фарқ надорад, ман деревня менависам ва ба суперблоски бо бозии суперблоски боз мекунам. Мана, дӯстон, чӣ хел ки дидед дар ин ҷо, чӣ хел дидед, дӯстон, дар ин ҷо як деревня пайдо шуд, ки инро ман худам наёфтам. Масалан, худаш боз ба ман ёфта дод, ба мо осон карда дод ва ҳозир боз ба он ҷо меравем. Ва, дӯстони азиз, дар ин ҷо як мисли сигнал, мисли ягон чизе, ки онро аз ёдамон набарад, ки мо дар ин ҷо будем, дар ин ҷо анаминро мемонем ва рафтем. Манам, дӯстони азиз, дуввумин картае, ки мо ёфтем, яъне якумин, барои он ки якуминашро бозии худи Майнкрафт мо ёфта дод ва дуюминаш бошад, мана, мо худамон ёфтем, дӯстони азиз. Мана, ва мо сандуқро, албатта, сундук ё сандуқро мебинем. Дар ин ҷо тилло, кирка, дарахт ва себ ва тилло. Мана, боз, дӯстони азиз, боз чизҳо дор ва мо андеш мекунем командаро, аммо ба дуюмин бор амон нашуд ва боз мо ҳозир сад мекунем инро ва дар ин ҷо боз ягон хел номер бисёр шуд, ягон хел номер мекунем ва сеюмин бори мо, ба фикрам, сеюмин бора мо нашуд, нашуд, дӯстони азиз. Ва мо боз пост метиҳем чорумини мо. Ана, чорумини мо, дӯстон, шуд, яъне ки чорум бор кардем ва дар чорум бор ҳам мисли ки аввал нашуд, баъд пайдо шуд, яъне ки карта пайдо шуд. Ва, дӯстони азиз, дар ин ҷо боз ҳам сигнали худро мекунем ва боз поиск метиҳем. Ба панҷум бори мо бошад, нашуд. Ба фикрам, якто мешавад, якто намешавад, ҳамин хел. Ва шашуми худро истифода мебарем. Аввал ҳозир мо F3-ро зер карда, боз координатаи худро мебинем. Барои ин мо бояд ҷунбида кор кунем, яъне ки фаҳмем, ки дар куҷо аст. 6333 мекунем ва боз мебинем, бар шашум бори мо ҳам боз нашуд, дӯстони азиз. Ва боз ба ҳафтумин бори мо мекунем. Ана, аз ҳафт бор сеюм, ба фикрам, чор буд ё се буд, аз хотирам баромад, чор ё се бор ана деревняро ёфтем, дӯстони азиз. Ин хеле осон аст. Агар шумо хоҳед, ки як бор деревня ковед, аз ягонта командаи ман истифода баред, дӯстон. Команда хеле осон аст, хеле осон аст ва давомашро метавонед, ки тақрибан гӯед, ки чӣ мешавад, масалан, дӯстони азиз. Ва мо давом медиҳем ва боз сандуқро мегӯем. Мо тиллоҳо бисёр дода истодааст ва боз мо давом медиҳем, дӯстони азиз. Ва боз ҳам менависем дар ин ҷо боз 633 ва 9. Ба фикрам, ба ҳаштум бора, бале, ҳаштум бор, ба фикрам, ҳаштум бори дигар ҳам нашуд, дӯстони азиз, чунки ба фикрам, ҳамаи, қариб ҳамае ки ҳастанд, мо онро дидем, ҳамаи деревняе ки ҳастанд. Боз як бор дигар поиск медиҳем, ки не ҳастанд ё нестанд. Ва ба фикрам, даҳум бор шуд, даҳумин бор бошад, не, даҳум бор нашуд, 11-умин бор ҳам нашуд, дӯстони азиз. Боз 9222 ва ба 12-умин бор ҳам аз 12 то панҷтояш, ба фикрам, шуд, яъне ки мо 12 бор поиск ва панҷ бор деревняро дидем. Ва чӣ ки дидед, деревняе ки мо ҳозир ёфтем, дӯстони азиз. Ва, дӯстон, агар ин хел видео ба шумо маъқул шуда бошад, пас лайк монед ва дар комментария нависед. Агар ба шумо ягон ҷояш нофаҳмо буд ва ягон ҷояш ягон хел камбудӣ дошт, ягон видеои ман барои шумо, масалан, шумо натавонистед, ки ягон ҷои онро натавонистед, дар комментария нависед, мо ҳатман ба шумо ҷавоб медиҳем ва ҳатман мушкилии шуморо ҷавобашро пайдо мекунем, дӯстони азиз.